ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, ин нашри навбати барномаи тиловати ахбор аст ки мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо Шаҳзод Раҷабзода. истиқлоли давлатии гаронарзиштарин неъмат, ифтихору номуси ватандорӣ ва нишони возеҳи ҳуввияту худшиносии миллӣ аст. дар шароити кунунӣ муҳимияти ин ганҷинаи муқаддас бештар гардида, ҳифзи он дар раванди пурпечутоби ҷаҳонишавӣ аҳамияти хос дорад. ҳаминак беш аз 3 даҳсола мешавад ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар роҳи бунёди ҷомеаи демократию ҳуқуқбунёд гомҳои устувор мегузорад. боварӣ, иродаи қавӣ ва умед ба ояндаи боз ҳам дурахшон буд ки имрӯз халқи тоҷик бо роҳбарии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба дастоварду муваффақиятҳои беназир ноил гардидааст. шарҳи Юсуф Ғанизода. истиқлол воҷаи муқаддас, неъмати бебаҳо ва дастоварди бузурги миллати тоҷик аст. истиқлол заминаи рушди соҳаҳои ҳаётан муҳими ҷомеа, кафили оромиву осудагӣ ва омили муттаҳидиву ҳамбастагӣ. пешрафти бесобиқа, дигаргунсозиҳои куллӣ ва бунёду навсозӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба шарофати ҳамин неъмати муқаддас амалӣ гардида, нақшаҳои бузургу ояндадор аз ҷумла ҳадафҳои калидии ҳукумати мамлакат марҳила ба марҳила татбиқ шуда истодаанд. Тоҷикистони соҳибистиқлол ҳамчун давлати соҳибихтиёру демократӣ ва ҳуқуқбунёду дунявӣ дар асоси муқаррароти конститутсия ва сиёсати созандаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар арсаи ҷаҳонӣ шоиста муаррифӣ гардида мавқеи намоёнро касб кард. рушди бесобиқаи соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ ба замони соҳибистиқлолии ҷумҳурӣ рост меояд. далели возеҳ сохта ба истифода додани роҳҳо, корхонаҳои хурду бузурги саноатӣ, муассисаҳои нави таълимӣ, беморхона, қасрҳои фарҳанг, толору майдончаҳои варзишӣ, биноҳои хуштарҳу замонавии истиқоматӣ, боғҳои фарҳангиву фароғатӣ ва дигар иншооти маишӣ мебошанд ки дар таъмини сокинон бо ҷойҳои нави корӣ ва баланд гардидани сатҳи некуаҳволии аҳолии мамлакат мусоидат кард. шоистатарин иқдомоте ки дар ин давра роҳандозӣ гардид, ин таваҷҷӯҳ ба рушди илму фарҳанг ва варзиш мебошад. бо ташаббуси пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ибтидо аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ ба хотири рушди соҳаҳои маорифу фарҳанг тадбирҳои муҳим амалӣ гардиданд. муосиртарин шароиту имконият ҷиҳати илмомӯзӣ дар ҳама муассисаҳои таълимӣ муҳайё гардида, инфраструктураи зарурии соҳа пурра таъмин карда шуд. барои ҷалби ҷавондухтарон аз шаҳру ноҳияҳои дурдаст ба хотири идомаи таҳсил дар муассисаҳои олии таълимӣ квотаи президентӣ ташкил гардид ки тавассути он то имрӯз шумораи зиёди ҷавондухтарон донишгоҳу донишкадаҳои олии ҷумҳуриро хатм намуда дар соҳаҳои мухталиф фаъолият доранд. иқдоми дигаре барои дастгирии қишрҳои ҷомеа дар ин давра роҳандозии озмунҳои ҷумҳуриявӣ аз қабили фуруғи субҳи донои китоб аст. Тоҷикистон ватани азизи ман ва илм фуруғи маърифат ба ҳисоб мераванд ки таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамасола баргузор мешаванд. дигар дастоварди соҳибистиқлолӣ ин рушди соҳаи варзиш ва то ба сатҳи мусобиқаҳои байналмилалӣ роҳ ёфтани варзишгарони тоҷик аст. имрӯзҳо пойтахти Тоҷикистони соҳибистиқлол шаҳри Душанбе мизбони бонуфузтарин чорабиниҳои варзишӣ интихоб мешавад ки далели мавҷуд будани инфраструктури зарурии соҳа ва мутобиқати он ба талаботи ҷаҳонӣ мебошад. дар замоне ки бархурди тамаддунҳо ва дигаргуншавии фарҳангҳо ба суръат ҷараён дорад, ҳифзи истиқлоли давлатӣ ва пойдору бегазан нигоҳ доштани ин неъмати бузургу муқаддас вазифаи ҷонии ҳар шаҳрванди мамлакат арзёбӣ шуда, масъулияти бештарро тақозо мекунад. навиди варзишӣ бори аввал дар таърихи иштироки дастаи Тоҷикистон оид ба дзюдо дар чемпионати Осиё дар шаҳри Бангкок 7 медал, 2 нуқра, 5 биринҷӣ ба даст оварда ба қатори беҳтарин дастаҳои дзюдои қораи Осиё шомил гардидааст. яъне гуфтан мумкин аст ки ба шарофати паҳлавонони мо 7 маротиба парчами давлатии Тоҷикистони азиз дар байни беш аз 30 мамлакати Осиё парафшон гардид. аз маросими истиқболи ливобардорони меҳан ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. баъди чанд лаҳза дастаи мунтахаби кишварамон ки тӯли чанд рӯз дар пойтахти Таиланд шаҳри Бангкок дар чемпионати Осиё иштирок доштанд, бори нахуст дар таърихи Тоҷикистони соҳибистиқлол бо 7 медал ба ватан бармегарданд. воқеан ҳам федератсияи дзюдои кишвар байни тамоми федератсияҳо тавонист дар муҳлати бисёр ҳам кӯтоҳ чунин
ورزشکاران را آماده سازد و آنها امروز واقعا هم دسته تاجیکستان را در عرصه بین المللی به درجه بلند معرفی کردند. در فرودگاه بین المللی شهر دوشنبه که شکل ایدانه داشت، رهبریت کمیته کار با جوانان ورزشی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و خدمات جلوی حکومت دولتی شهر دوشنبه، فدراسیون جودوی مملکت، نزدیکان و هواداران که بیش از 1000 نفر را تشکیل میدادند با گلدسته‌ها استقبال نمودند. این جوانان سعادتمند ملت را با 7 مدال در قاره آسیا در وزن‌های خود تاجیکستان را به جای دوم و سوم برآوردن استقبال گرفتند. یکمین بار در تاریخ جودوی تاجیک ما 7 مدال به دست آوردیم که 2 تا نقره و 5 تا برنجی که ما در عمومی جای پنجم را اشغال کردیم. قریب در همه وزن‌ها ما جایزه دار شدیم. یکمین بار در تاریخ جودوی تاجیکستان ما برآمد کردیم در مسابقه دستوی. مقصد فدراسیون جودوی تاجیکستان از آن عبارت است که تیم منتخب جودوی تاجیکستان در آینده در بازی‌های المپیک هم مبین مردم و هم مبین بانوان امتیاز المپیک به دست آورند و در بازی‌های المپیک در محاربه‌های دستوی هم اشتراک کنند. ورزشکاران میهن دسته منتخب جمهوری تاجیکستان از روی نماد جودو در چمپیونات آسیا که در دولت تایلند برگزار گردید، در بین 29 دولت که نزدیک 280 ورزشکار اشتراک کردند. با ورزشکاران ما میسر گردید که 7 مدال این چهاربینی با نفوذ رو یعنی که به دست بیارند. این هم باشد برای ملت تاجیک، برای وطن تاجیک یک افتخاری بزرگ است. بسیار خوشحالیم، خرسندیم که امروز ما در این تالار زیبا این جوانایی که ملت ما را معرفی کردن و صاحب 7 مدال در این چمپیونات آسیا شدن اومدن، ما اینا را با خود ایستادیم و این باعث افتخار هر یکی ما است. می‌خواستم یک بار دیگر صمیمیت خود را با اساسدار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت کشور برای دستگیری، برای امکانات وسیع دادن برای این جوانایی که در عرصه بین المللی ملت ما را معرفی میکنند و اینچنین شهردار شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی که سال اخیر میبینیم که تا کدام سطح یعنی جدا در عرصه بین المللی موقعش یافت و تاجیکستان در کدام سطح بالا برداشته شد. این همه مهنت اینا است. میان‌داری خدمت راستم با پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای خیلی دستگیری‌هایی که ما ورزشکاران میکنند، ما فقط نتیجه خوب. غلبه ما در این همایش بزرگ ورزشی با شرافت وحدت و استقلال، دستگیری و غمخوری‌های پیوسته پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به دست آمده است. چمپیونات آسیا یکی از چمپیونات‌های بگیم مهم برای هر یک ورزشکار به حساب می‌رود، زیرا مسابقه قهروی به حساب می‌رود و خوشبختانه من توانستم به فینال راه یابم. من حرکت بر آن میکنم که همین 1 تا 2 تا خطاگی بود اصلاح نموده در گرند اسلم دوشنبه مدال طلا را به دست بیارم. حریفم از فیلیپین بود، خوشبختانه آن را مغلوب کردم و این چنین ورزشکار ژاپنی روبرو شدم و یک نیروسنجی خیلی پرشدت شد که در آنجا خوشبختانه نیست با دور نهایی رخصت گرفتم و این چنین با دور نهایی با ورزشکار ازبک محاربه را باختم و برای جای سوم باشد ورزشکار مغولستان که خیلی ورزشکار پرقوت بود آن را مغلوب کردم. همینطور پهلوان تاجیک در 3 روز مسابقات انفرادی چمپیونات آسیا در بانکوک 7 مدال، 2 نقره و 5 برنجی به دست آوردند. ҷиҳати таҷлили сазовори ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Тимур-Малик муонфаршкунии роҳҳо бо маромид омад дорад. аз ҷумла бо дастгирии сокинон ва соҳибкорони маҳаллӣ роҳи маҳаллии деҳоти ҳусайнобод муонфарш гардида истодааст. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. дар ноҳияи Тимур-Малики вилояти Хатлон сокинони деҳаи Ҳусайнобод тасмим гирифтанд ки маблағҳои барои ҳаҷ ҷамъовардаашонро дар ободии маҳал сарф намоянд. дар ин замина сокинони деҳаи Ҳусайнобод тасмим гирифтанд ки бо ин васила дар ободии роҳҳои ҳудуди деҳот саҳм гузоранд. дар робита бо ин бо ташаббуси сокинон дар марҳилаи аввал 1,5 километр роҳи деҳот пурра мунфарш карда шуд. гуфта шуд ки минбаъд низ ин гуна корҳои хайр анҷом дода мешаванд. сокинон иброз доштанд ки минбаъд низ баҳри таъмини иҷрои дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат аз тамоми имконият истифода мебаранд.
то барои обод намудани зодгоҳи худ ва дар маҷмӯъ тамоми тоҷикистон ҳиссаи назаррас гузоранд. Бо гарм шудани ҳаво дар ноҳияи Темурмалик корҳои мунфаршкунӣ ва таъмири роҳҳо оғоз шуд. Имсол бо оғози маъракаи мунфаршкунӣ якчанд кӯчаи ноҳия ва дохили маҳалҳо бо ҷалби маблағҳои буҷавӣ ва соҳибкорони ватандӯз мунфарш гардиданд. Дар ҳудуди ҷамоатҳои деҳоти ноҳияи Темурмалик корҳои ободонию созандагӣ бомаром ҷараён дошта, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия якҷо бо сокинон барои истиқболи шоистаи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ аз тамоми имкониятҳо истифода бурда истоданд. дар шаҳри Истаравшан дар ин замина 70 адад биноҳои баландошонаи истиқоматӣ бунёд ва таъмиру таҷдид гардида истодааст. Инчунин дар нуқтаҳои гуногуни ҳудуди шаҳр сохтмони иншооти соҳаи саноат, маорифу тандурустӣ, варзиш ва сайёҳӣ бо ҳавсалаи тоза идома дорад. Идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорамон Фирдавс Умаров. ҷиҳати истиқболи арзандаи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иқдоми мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ дар шаҳри Истаравшан 990 иншооти сатҳи гуногун ба нақша гирифта шудааст ки наздики 70% он бунёд ва мавриди истифода қарор гирифтааст. таъмиру азнавсозии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ 21 адад, сохта ба истифода додани муассисаҳои томактабӣ 4 адад, 21 адад марказҳои савдову хизматрасонӣ, 21 адад корхонаҳои истеҳсолӣ, 19 адад иншоотҳои варзишӣ ва 369 адад иншоотҳои гуногуни халқ мавриди истифода қарор дода шуданд. мо масъулини соҳа кӯшиш ба харҷ медиҳем ки бинои иншоотҳои ба нақша гирифта шударо тибқи моҳлати муқаррар карда шуда мавриди истифодабарӣ қарор диҳем. феълан сохтмони биноҳои баландошонаи истиқоматӣ дар хиёбони ба номи Исмоили Сомонӣ вусъати тоза дорад. Зикр гардид ки иншооти мазкур аз 2 бино ва 16 ошонаи барҳаво бо назардошти пентхаус бунёд мегардад. тибқи нақшаи генералӣ дар таххонаҳои биноҳо ҷой барои нақлиёти сабукравӣ истиқоматкунандагон, дар ошонаи якум марказҳои савдо, кошонаҳои ҳусн ва муассисаи ташхисию табобатӣ дар назар дошта шудааст. саноатикунонӣ бо сурати кишвар омили рушди бо сурати иқтисод ва ҳадафи стратегии мамлакат. дар раванди мазкур шаҳри Истаравшан як қатор барномаҳоеро рӯй даст гирифтааст ки метавонад ҷиҳати саноатикунонӣ бо сурати кишвар саҳми босазо гузорад. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди асри обод ки ба истеҳсоли мизу курсӣ, масолиҳи сохтмонӣ ва рӯзгордорӣ машғул аст, беш аз 40 намуд маҳсулоти саноатӣ воридоти вазкунанда истеҳсол менамояд. феълан дар корхонаи мазкур 30 нафар аз ҷумла бонувони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ, маоши хуб ва хӯроки гарм таъмин гардида дар саноатикунонӣ бо сурати кишвар ҳиссагузорӣ менамоянд. соҳибкори ватанӣ Умар Юсуфзода азм дорад ки бо пайравӣ аз сиёсати бунёдкоронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон майдони коргоҳи хешро васеъ гардонида истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазирро боз ҳам бештар гардонад. имрӯз дар ин ҷо корҳои нахустини бунёдӣ оғоз гардида корхонаи бунёдшаванда аз 3 ошона иборат хоҳад буд. маблағи лоиҳавии коргоҳи навбунёд ки ба истеҳсоли мизу курсӣ ва масолиҳи сохтмонию рӯзгордорӣ машғул аст 1.5 миллион сомониро ташкил медиҳад. гуфта шуд ки баъди ба истифода додани нуқтаи дигари корхонаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди асри обод боз беш аз 20 нафар соҳиби ҷои кору маоши хуб мегарданд. хурсандибахш аст ки дар шаҳри Истаравшан бунёди иншооти истеҳсоли доруворӣ низ ҷараёни тоза дорад. иншоот аз 2 ошона ва таххона иборат хоҳад буд. дар маҷмӯъ бунёди иншооти самти иқтисодиёту саноат, маорифу тандурустӣ ва хизматрасониву фарҳангӣ дар шаҳри Истаравшан бо маром идома ёфта истоданд. Фирдавс Умаров, Мазбут Бобозода, Орзу Маъруфов, шаҳри Истаравшан, Ахбор. дар доираи нақшачорабиниҳои созандагӣ ба хотири сазовор истиқбол гирифтани ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Фархор корҳои ободонӣ шеваи дигар дорад. дар ин зимн 3 километр роҳи маҳаллии деҳаи некманзари ноҳия мунфарш карда шуда ба мушкилоти дар ин самт буда нуқта гузошта шуд. аз ҷараёни ин тадбир Анваршоҳ Сайдализода гузориш медиҳад. роҳҳои маҳаллӣ ҳудуди ҷамоати деҳоти хуросони ноҳияи Фархор ки ҳамагӣ 7 деҳаро дар бар мегирад таъмиру навсозӣ шуда дар марҳилаҳои нахустин корҳои сангу шағалпӯш ва тахту ҳамворкунӣ оғоз гардида буд. ҳаминак бо гузашти қариб як ҳафта марҳилаи ниҳоӣ тадбирҳои роҳсозӣ яъне мунфаршнамоӣ дар аксар деҳаҳои ҷамоат ба итмом расиданд. роҳҳои мошингузари деҳаи некманзари 1-2 ки масофаи 3 километрро ташкил медиҳад аллакай пурра мунфарш карда шуда масъулон ба истифодаи он оғоз бахшиданд.
ташаббускорони ин иқдоми созанда ҳадаф аз роҳандозӣ ва анҷоми ин қабил корҳои ободониро пеш аз ҳама ба истиқболи сазор аз ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон, бартарафсозии мушкилоти деринаи ронандагону пиёдагардон, рушди инфрасохтори деҳот дар маҷмӯъ ба баландбардоштани сатҳи некуаволии зиндагии сокинони ин рӯсто арзёбӣ мекунанд. сиёсати имрӯзаи давлат ва ҳукуматро барои ободонии маҳаллаву деҳаҳо дастгирӣ намуда сокинони ҳамин маҳалла фақат истиқоматкунандагон тасмим гирифтем ки ҳамин роҳҳо бисёр дар ҳолати таъмирталаб қарор дошт фарш кунем. дар деҳаи некманзар баробари мунфаршкунии роҳ ҳамзамон таъмиру навсозии 5 пули мошингузари деҳа ки солиёни зиёд таъмирталаб буданд аз масоили муҳим маҳсуб меёфт. бо ин дар назар дошт ва зарурати бартарафсозии саривақтии он, сокинони қавииродаи ин рӯсто талош варзиданд то дар идомаи чунин корҳои ободонии созандагӣ ба ин мушкилот низ хотима бахшанд. иқдом гирифтем ки симчӯбҳое ки дар территорияи ҳамин раҳи сохтагимон ҳастанд онҳоро иваз кунем. ғайр аз ин дар ҳамин ҳудуди ҳамин раҳи сохтагимон 5 кӯпру ки вай дар ҳолати садамавӣ қарор дошт онҳоро ба пуррагӣ таъмир кардем. ният дорем дар оянда ҳамин сиёсати ободкоронаи ҳукуматро дастгирӣ намуда дар дохили дигар маҳаллаҳои давлат бохтор дигар ана маҳаллаҳое ки ҳастанд саҳми арзандаи худро барои пешрафти ватану давлату миллати худ гузорем. сокинону фаъолони деҳа бозният доранд ки байни кӯчаҳои деҳаашонро чароғон ва сабзу хӯрам гардонанд. дар воқеъ истиқлоли давлатӣ ва ваҳдати сартосарӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон имкон дод ки дар баробари марказҳои шаҳру навоҳӣ ҳамзамон рушди инфрасохтори деҳот низ марҳила ба марҳила таҳким ёбад. дастгирии ҳамишагии ҳукумати мамлакат, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, ҷалби соҳибкорону ашхоси саховатпеша ва саҳмгузории сокинони заҳматқарини деҳаи некманзари ҷамоати деҳоти хуросони ноҳияи фархор бобати вусъати корҳои ободонию созандагӣ дар сатҳи маҳал бешак собитгари ин гуфтаҳо мебошанд. Анваршоҳ Сайдализода, Сайҳомиди Шариф, ноҳияи Фархор, Ахбор. дар заминаи андешаҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ дар мамлакат сол аз сол беҳтар гардида ба талаботи замон мутобиқ карда мешаванд. аз ҷумла дар дохили мамлакат нодиртарин ҷарроҳӣ ва ташхису табобати беморон амалӣ мегардад ки қаблан онҳо дар хориҷ ва хароҷоти ҳангов сурат мегирифт. гузориш дар ин хусус. дар ҳошияи чунин тадбирҳо масъулини маркази ташхисию табобатии Мадади Акбар дар ҳамкорӣ бо мутахассисони ҷумҳурии исломии Эрон дар кишвар амалиётҳои ҷарроҳӣ бо текси меъдаро ки як усули муосири кам кардани вазн мебошад ва он бо тарзи муосири ҷарроҳӣ яъне бе буриш анҷом дода мешавад. пештар ҳамин бемориҳое ки ба ҳамин бемориҳои фарбеҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин амалиётҳо табобатҳо гузаронида намешуд, ҳамин бемориҳоро табобат гиранд. خیلی تفاوت‌های بزرگی داره، چون وقتی شما شکم رو جراحی میکنید و 80% معده رو میبرید یه جراحی خیلی بزرگه. همون جراحی که برای مریضایی که سرطان معده دارن انجام میشه در واقع و معده رو تبدیل میکنن به یک لوله بسیار باریک. عوارض خودش رو داره، به خصوص نه امروز، بعد از 10 سال 12 سال 15 سال محل جراحی ها زخم میشه، آرزه میده، خونریزی میکنه، سوراخ میشه و واقعا خیلی عوارض زیادی داره. در حالی که ما با روشی که میریم با این لوله اندوسکوپ خیلی راحت میریم تو معده مریض و بدون اینکه از بیرون هیچ جراحی انجام بشه، بدون اینکه به معده دست بزنیم، فقط با سوزن میریم در جداره های معده تزریقاتمون رو انجام میدیم در عرض 10 دقیقه و بعد میایم بیرون. اصلا جراحی نیست، یه روش بسته است، مریض هیچی نمیفهمه، از یک سرم زدن ساده راحت تره انقدر که براش ساده است و تقریبا بعد از 6 ماه معده خودشه، هیچ اتفاقی توش نیفتاده، زندگی عادیش رو میکنه. بنابراین بین ما و جراحی اسلیو زمین تا آسمون فاصله است. قبلا همین گونه جراحی در خارج کشور عملی میشد و با بهتر گردیدن سطح و صفت خدمترسانی ساحه طب در مملکت بیمارانی که از فربهی اذیت میکشند از چنین خدمترسانی آسان و قلای استفاده برند. سالهای اخیر با دستگیری پیوسته حکومت مملکت برای رشد ساحه طب و فراهم سازی شرایط زمانوی کاری برای طبیبان تدبیرهای ضروری عملی کرده میشوند که این یک نوع غمخواری برای ساکنان و حفظ اجتماعی اهالی محسوب می‌یابد.
بینندگان گرامی، این بود برنامه اطلاعاتی اخبار که مستقیما از تلویزیون تاجیکستان منظورتان گردانیدیم. در نشرهای دیگری برنامه اخبار همکارانمان شما را با تازه‌ترین خبرها آشنا می‌سازند. سلامت باشید.